Yo Саёд имрӯз чизе ки дар дили май рӯпаруд мегум саргузашт дарди дил ма холӣ мекунам гӯш кун ҳамаш барои туай. Сабти овоз аз студияи Шаҳром медиа. Дасти ма да микрофонай рӯпарӯи ма ту рости идоф дарди дил ма мегум бидон ҳамашай рости идоф ҳамашай ростиай мо байни иқа халда хиёнати кардаи ту беҷавоб намонам мада мехомай ту қасд бигирам алови дилам кам шава ҳар вақте тура мебинам сари ма вайрон мешава идоф неки маҷбурам бояд тоқат кунам аз саргузашт алшиша гӯш кун мисраҳо баҳрит мерава сарта бардоре ҳаромӣ нигаҳ ки дасти мара иқа хати навистаги дози бареб мерава ки дили ма холӣ шава имрӯз рӯпарӯи туям ки ҷошиду қасамот ки ҷидоӣ намекунам значит ҳамаш дурӯғ буде ҳаромӣ сарта бардор имрӯз навбати ма ай кӯкани ту сарта бардор сари ту ҳозӣ хамай мо байни иқа халда сарта бардоре ҳаромӣ ки ҳеҷ кахӣ накуната нага саргузашӣ будай ҳаёти сӯхташӣ будай нагани одами пас Саид Мумин Саёд када имрӯз маҷбур шидама гапҳои пасту баланда ҳаққи ту ма бизанам дилам шид уже ай санг ба ҳеҷ кама раҳм надорам ғайр ай падарам модарам ба дусте кентои дигамумо ҳасанда барам нисбати ту раҳме нестай дигар рӯпарум ту наза гапҳои қабе мезанам бад нагӯ ки Саёд наза бо ма ба асаби ёром далчи қисса мекунам безеб мара нигоҳ накӣ барои ки баса мекунам ҳозир гапом буд нашид алови дилам пас нашид мехом гирията бибинам имрӯз навбати машид майли мара ҳақорат ки бугӯ худо ҷонша бигӣ ки далчи хондан натона э худо дуо шанагӣ марам ҳами ҳола дошам 16 октябр ай коллеҷ гирён кеве гуфтам Саёд далчи сабр рӯзе навбатат мераса ба дарди дил захолӣ ки рӯпарушу рӯз мезани гапҳои қабета сар ки имрӯз гапе мезанам мумкин очад бифама суратам таи таксари дочад тура меқапа мега суратшо мекуна таи таксари ту да хоҳари дурӯғиш мега тонистакиш фиреб када ина ҳақиқата мегум у чен вақти дӯстдорид буд суратам таи таксари кори ту иҷрат кунӣ буд хулосаи гапа мегум ина ай барам рафти мареб да хона месозам ту боварӣ ай дастодӣ боварӣ очадай ту рафт ҳози парво надорам касе мера чизе мега ушнама парво надорам дига Саид Мумин нестам Саёд уже пайдо шид доду фиғони Саёда чапаев овозаши ҳамихе рафтан мегирам далчи ба реп ҳамдар мешам номи саргузашт нахезам ай реп берун намешам.